дар даврони шӯравӣ бо вуҷуди ҳамчун як давлати алоҳида ва мустақил эълон шудан мо то чӣ андоза истиқлол доштем? идораи давлат аз Москав буд, аз марказ буд. дӯстони наздики худатонро дар ин ҷанг будудед? Бо Минҳоҷ Ғуломов, бо устод Осимӣ, устод Исоқӣ шинос будам. яъне касе тасодуфӣ ба касе суи қасд карданд, касе ба гурӯҳҳои сиёсӣ ҳамроҳ шуд. албатта кишварҳои дигаре буданд ки баъзе нерӯҳои сиёсиро маблағгузориам мекарданд. ҳуввияти миллии мардум назар ба солҳои қаблӣ бештар шудааст. онҳо бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ менавиштанд. аз нигоҳи сиёсӣ мо имрӯз аз ҳеҷ кас вобаста нестем. яъне мо озод ҳастем, мо соҳиб истиқлол ҳастем, мо соҳиб ихтиёр ҳастем. ман боварӣ дорам ки тоҷикистон ба сафи яке аз давлатҳои мутараққӣ албатта ворид мешавад. метавонем бо он дар арзаи ҷаҳонӣ ҳамчун як миллати соҳибтамаддун ва ҳамчун як миллати пешрафта муаррифӣ шуда бошем.